Салом ба ҳама апаҳо, хоҳаро, духтаракҳои хушрӯ, подписчикои нав, подписчикои пештара. Духтаро бисёр савол додем, ки ҳамин замока чӣ хел часпонем. Духтаракҳо бовар кунед, ҳамин замоке ки ҳозир ман мечаспонам, дар киртаи тайёрам мечаспонем. Духтагирам тайёрам бошад, дар любой кирта метавонем бичаспонем. даже ҳамин варатникам дар киртаи тайёр часпонда мешавад. Варатники отдельно хоен меканем, бо мепартоенаш киртаи прямои аймон, на вытычкаш дар бари сина, як вытычкаи дигараш дар таи каш. Остиношам хеле резиндорак, оддӣ. Ҳамаи ҳаминора ман қариб тайёр кардам. Варатника вақте киртара духтам, ба варатника часпондам. Аз замока боша, вақте ки уже нимкола киртара карда духта будам, даҳани киртара баъд часпондам. анака тарзи часпонданаша шумода мефаҳмонам. Киртара пора кардам, даҳани киртара духтам, аптачкара часпондам. расшотон нагирем, ки чанд қай замока шумо мемонед, то ақафо аптачкатон ҳамқа боша. Манак пораш карда гияй утю карда мобайнша ёфтам, барое ки вақте ки агар будузумуд баъд пора кунам, шояд ки камтар ба оинда наёяд. Ина аптачка ай тарафи қафо дидем, ман ҳамин қадар замокша ҳам қадарам мекунам, зиёдиша баъд ай поён брида мепартонам. И даҳани кирта майда аст, просто дар сараш даромадаам. Барои занакҳои ширте, кӯдакҳои майда доштагӣ метавонен давомша дурусттар кунен. анам хел болои утю кардагии мобайнам хел мебирен, то ҷои даркоритона мебирен. осона, ягон хел обработкаш намекунам духтаро, просто ҳозир қатт мекунам, мечаспонам. инами замока лавша сини дирин қатт мекунам, ним сантиметри лави ҳамун бирдагӣ қатти пушти дирни замок да таҳаш мекунам. ай тараф стараться кунем, ки ҳамин бридагӣ наброяд, замок маҳкамаш куна. барое ки дуюм строчкаи рафтагӣ қатти маҳкам мекунемаш, ай пушт маълум неста, ки шумо бридагиен ё ки беаврилокай. И да лапкаи алоҳида, специален лапка дар кор неста. ҳамин лапкаи худаш мошина медӯза. болои нами оҳанакҳош қатти духта меравен. ина кунҷда омадем, камака қийние мекунам, ҳамуам осонай. Стараться кунен кунҷша дирин дурорен, болои оҳан қатти биёен. вақте ки ҳамин кунҷда омадем, сӯзана дарун монда, баъд товуштену и тарафшам ки рост кардед, ду-се бор закрепка монен. тарафи дуюмша боша, ай тарафи боло аввал туғри кунен, барое ки духта наёян, ки замок мумкин ки лишни шава, баъд хеле пасту боло мешавада, замок нотуғрӣ мебиёяд. ай боло ки қапиден, кашен. баъд кашда бо ҳам хел лави замок, лави оҳанакҳо духта меравен. закрепкаро ҳатман фаромӯш накунен. мана бинед духтем. вақте ки духтем, хел замока бо маҳкам кунед. анакунун подлапкаи мошина, ай тарафе ки духта будем, ку бо байни ҳавоида як размери ҳамин лапкаи мошина қатти монда, строчка равен. стараться кунем, ки духтаро ҳамин поёнда як-ду бор закрепка бимонен, барое ки ҳозир ай поён ки мебирем, ҳамун замок кушода нашавад. мана бинед духтаро чӣ хел замок хушрӯ омад, бори как майда, ранги туркиё. киртои туркиян ку мегӯянд. ҳамун туркиёрам рости гап робот намедӯзад, ваёам одамо медӯзанд, анам хеле медӯзанд. ҷои азобкашиш неста, осона, ягон кор қиynӣ надорад. ман як киртара духтам, буд кардам, баъд одам гуфт, ки варатник кун, даже плечикош часпондагиай духтаро. барои ин қа ай зиёдтӣ ки набуд, ҳар ҷои қайқа мондагиро гирифтам, пайванд кардам, якам хел тасмаи дароз тайёр кардам, ҳамора ҳозир варатник пора мекунам. чанд ҷош пайвандай, даже флизелиношам рости гап пайвандай, ҳамин зиёдтиҳо кусокош мондагӣ буданд, утю кунен, бефоида напартоен. и оли дарозай. баъд метавонед хеле борик кунен, мобайнш ғафстар биёяд, болош тонукша рафта борик. хоҳед кулула занен, хоҳед чоркунҷа, фарқ надорад. мобайнша меёвенанам хел чен мекунен, як бор
чихел ки манам хе мемонам ку монда чен касам анам хе чен мекунем то куҷое ки шумода дар кора то ҳамунҷара хат мекашем ҳаққи духтонам мемонен зиёдиша мебирем ман ҳозир ман мондум чанд қа ки дар корша мемонам боқӣ мондаша мебирам мобайна 4 сантиметр мондум оста оста борик шида рафтам қариб то болора 2.5 шид борикиш анака зиёдиша аи тараф мебирем аввал нуги варадника ман кулула мебирам метавонед 4-кунҷаакам бимонен духтаро ана барое ки яхела биёяд кунҷош барои духтанаш ай тарафи чапа мегардонем ай тарафи чапа гардонданда лавоша медузем анаха яъним карда хат мекашем иша камакак дар болоиш истарак мемонем ки туғри биёя и тарафша ки хат кашидем бо и тарафша бо анаха дар боло имонда и тарафшам хат кашем ҳарду тараф ба туғри мебиёя яхе кулла мебиёя ай рӯи хати кашидагитон медузем чихеле ки ман айсини дирнба мебирам ку анам хе бибирен хеле ростак расечка намемонена секунҷа мебирем ки ҳамун лишниҳое ки дар дирн мемонад ку хеле қопча найса хеле қопал найсада вақти духтанда халал нарасона шумода вақте ки духте бириде гардонда лав-лави варадник строчка равем анакнун поёншам анамихе строчка мерем баъд оверлок мезанем на оверлок зада тайёр кардем баъди оверлок задан байни варадника меёвем баъд байни гарлавина ай пушт тарафи қафора меёвем байна ба байн туғри карда аввал як тарафша дузем иҷода ҳозиражда закрепка намонем барои гуфта намешавад ки як тарафш мешавад ки инакда калта дарозӣ мекунад чтоб кандан духтанда бо шумода осон шавад як тарафша ки духте дим тарафша болои ҳам бо чен мекунем и тарафшам якҷоя духта мерем ки ҳар ду тарафи ҳами нукои варадник яхела савпадат куна пешда пасту боло наёя мана бисёр вақт духтаро мегӯянд ки апаҷон ба лавзи хитон гап занед ман намедонам чӣ лавз қати гап занам беҳади баъд агар лаҳҷаи худам қати гап занам ба хиёлам ки ними ростат гапи мара намефаҳмед ман лаҳҷаам дига аҳамият дода бошед мо тез гап мезанам ай ҳамун лаҳҷаи маам ҳаст ҳамун ҷое ки мо таваллуд шидагем вай мо хе тез гап мезанему баъд нофаҳмоиш бисёр мумкин ки шумо нафаҳмед бисёр вақт мегӯям ба лавзи хитон гап занед дилам танг шуда хай духтарако чихеле кунам чанд қа метавонам ҳамқа мефаҳмонамтона ана баъде ки духтем духтаро утюг мекунем кирта тайёрай не даҳани кирта калонай не гардан кушодай дар киртаи тайёрам метавонед духтаро намхел тайёрам ки боша метавонед мобайна бирен замок часпонед метавонед анамхел варадник часпонед духтаракои хушрӯ